ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 28 май рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ин муносибат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон сарҳадбонони мамлакатро табрик намуданд. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба матни табрикоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба муносибати рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қироати ҳамкорони мо. табрикоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба муносибати рӯзи сарҳадбонон. муҳтарам генералҳо, афсарону прапорщикҳо ва сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, ҳамаи шуморо ба муносибати 26-солагии таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ табрик гуфта, ба ҳар яки шумо саломатӣ, иродаи қавӣ, нерӯи матин ва дар иҷрои вазифаҳои пурмасъулияти касбиятон барору комёбиҳо орзумандам. таъсис ёфтани қушунҳои сарҳадӣ ба сифати сохтори алоҳидаи низомӣ дар таърихи навини Тоҷикистон рӯйдоди муҳим буда, ҷиҳати пойдории давлатдории миллӣ, ҳифзи амнияти ҷомеа ва ҳимояи марзубуми кишвар нақши бузург ва таърихӣ бозид. давлату ҳукумати мамлакат дар замони истиқлоли давлатӣ ба таҳкиму таъмини ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадӣ ҳамчун яке аз нишонаҳои давлатдории мустақил эътибори аввалиндараҷа дода, барои муҳайё кардани шароити хизмативу маишии ҳайати шахсӣ ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ гардонда истодааст. хусусан дар зарфи солҳои охир дар тамоми мавзеъҳои сарҳади давлатӣ даҳо дидбонгоҳи нави сарҳадӣ ва дигар иншооти зарурӣ бунёд ва навсозӣ гардиданд. роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба масъалаи таъмини ҷузу томҳои марзбонӣ бо техникаву таҷҳизоти замонавӣ, силоҳу муҳимоти ҷангӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ низ эътибори зарурӣ медиҳад. зеро мардуми Тоҷикистон ва роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ба сарҳадбонон ҳимояи дороии муҳимтарини худ, марзу буми ватани аҷдодиро бовар карда споридаанд. барои хизмати содиқона ва ҷасорату мардонагие ки ҳайати шахсии қушунҳои сарҳадӣ дар тӯли солҳои сипаришуда нишон додааст, даҳо нафар афсарону сарбозони ҷузу томҳои ин сохтори низомии мамлакат бо рутбаҳои баланди ҳарбӣ ва мукофотҳои олии давлатӣ сарфароз гардонида шудаанд. дар ин муддат ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ, яъне ҳимояи марзу буми ватан, даҳо нафар хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ ҷони худро аз даст доданд ки мардуми сипосгузори Тоҷикистон номи нек ва корномаи ҷавонмардонаи онҳоро ҳаргиз фаромӯш намекунанд. солҳои охир вазъи сиёсиву низомии сайёра ва минтақа то рафт мураккаб ва пешгӯинашаванда гардида истодааст. дар чунин шароит хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ ки дар сафи пеши ҳифзи арзишҳои миллӣ ва суботу оромии сокинони ватани маҳбубамон қарор доранд, бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошанд, сатҳи омодагии касбӣ ва донишу малакаи худро мунтазам баланд бардоранд. хусусан дар шароите ки таҳдиду хатарҳои нав, пеш аз ҳама терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ ба суботу оромӣ ва амнияти кишварҳои минтақа ва ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистони мо хатари воқеӣ эҷод мекунанд, ҳайати шахсии қушунҳои сарҳадӣ, дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вазифадоранд ки беш аз ҳар вақти дигар бо риояи интизоми оҳанини низомӣ ва талаботи оинномаҳои ҳарбӣ дар ҳоли омодагии доимӣ қарор дошта бошанд. бовар дорам ки афсарону сарбозони далеру шуҷои қушунҳои сарҳадӣ минбаъд низ марзу буми ватани соҳибихтиёри худро мисли гавҳари чашм, сарвати бебаҳо ва шарафу номуси миллии худ ҳифз мекунанд. бо изҳори итминон бори дигар тамоми марзбонони далеру шуҷои Тоҷикистони озоду соҳибихтиёрро
با مناسبت 26مین سالگرد تأسیسیابی قشون‌های سرحدی صمیمانه تبریک میگویم و به هر یکی آنها پیش از همه سلامتی، اراده و روح قوی و در اجرای وظیفه‌های دشوار ولی پر افتخارشان کامیابی آرزو می‌نمایم. جشن کسبی مبارک باشد مرزبانان شجاع وطن. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сокинони ноҳияи Ҷайҳун дида намуданд. ноҳияи Ҷайҳун бозори истеъмолии ҷумҳуриро бо пиёзи барвақтӣ, полизиҳо, сабзӣ, меваҳои ситрусӣ ва ғайраҳо пурра таъмин намуда, ҳама дар баробари таъмини бозори дохилӣ, инчунин зиёда аз 26 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. 28 май баъд аз шиносоӣ бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳоди аграрии водии Зарин дар ҳамин ҷо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сокинони ноҳияи Ҷайҳун дидан намуданд. дар намоишгоҳ кишоварзон намудҳои гуногуни маҳсулотро ба маъраз гузоштанд. ноҳияи Ҷайҳун дар ҷумҳурӣ аз минтақаҳои калони аграрӣ буда шуғли асосии сокинони он зироаткорӣ аст ва таҷрибаи хоҷагиҳои ноҳия асосан дар самти парвариши сабзавоту полезӣ, шолӣ ва лимӯ миёни деҳқонони дигар ноҳияҳо пайваста мавриди омӯзиш қарор мегирад. хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ки теъдодашон ба зиёда аз 3800 адад мерасад, бештар ба кишти пиёз машғуланд ва бо ин кор шӯҳрат ҳам ёфтаанд. соли равон деҳқонони ин ноҳия дар майдони 3721 гектар пиёзи барвақтӣ кишт намуда, то ҳол аз майдони 3400 гектар 142130 тонна ҳосил ба даст овардаанд ки ба ҳар як гектар 418 центнери рост меояд. дар баробари ин сокинони ноҳия дар парвариши пахта, ғаладона, аз ҷумла навъҳои гуногуни гандум, шолӣ, ҷувори мака, полезиҳо ва сабзӣ машғул мебошанд. тибқи иттилои масъулини идораи кишоварзии ноҳия, имрӯз ноҳияи Ҷайҳун бозори истеъмолии ҷумҳуриро бо пиёзи барвақтӣ, полезиҳо, сабзӣ, меваҳои ситрусӣ ва ғайраҳо пурра таъмин месозад. ҳамасола дар баробари таъмини бозори дохилӣ инчунин зиёда аз 26 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад ки дар сатҳи ҷумҳурӣ нишондоди назаррас дониста мешавад. дар самти самаранок истифода бурдани замин низ деҳқонони ноҳияи Ҷайҳун таҷрибаи ибратбахш доранд. дар мавсими ҷорӣ хоҷагидорон тасмим доранд ки дар майдони 6700 гектар анвои гуногуни зироати кишоварзӣ, аз ҷумла дар масоҳати 1800 гектар сабзӣ кишт карда ҳосили баланд ба даст оранд. меҳнаткашони ноҳияи Ҷайҳун аз дастури супоришҳо ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳи илҳоми тоза гирифта аз тамоми он ислоҳотое ки дар соҳаи кишоварзӣ аз тарафи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурӣ пешниҳод шуданд, сармашқи кори худ намуда дар парвариш ва истеҳсоли маҳсулотҳои хӯрокӣ аз қабили пиёз, пахта, ғаладонагиҳо, сабзавот ва дигар маҳсулотҳои кишоварзӣ ишракгузорӣ хоҳанд кард. кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун аз ташрифи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон илҳоми тоза гирифта қавл доданд ки минбаъд бо меҳнати софтдилона дар таъмини амнияти озуқавории Тоҷикистон ва афзун намудани иқтидори содиротии мамлакат саҳми худро боз ҳам бештар хоҳанд кард. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳияи Ҷайҳун барои таъмини рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоии ин ноҳия ба сохторҳои масъули ҷумҳуриявию маҳаллӣ супоришҳои мушаххас дода дастур доданд ки бобати баҳрабардории самараноки неъматҳои табиӣ аз ҷумла обу замин аз тамоми имкониятҳо пурра истифода баранд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо вазъи корҳои саҳроӣ бо роҳбарон ва фаъолони ноҳияи Ҷайҳун мулоқот намуданд. гуфта шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, бунёду барқарорсозии корхонаҳои истеҳсоливу иншооти иҷтимоӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Ҷайҳун барои солҳои 2016-2020-ро қабул кард ки барои амалисозии он татбиқи 194 лоиҳа ба маблағи 164 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. 28 май баъди шиносоӣ бо вазъи корҳои саҳроӣ
اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با راهبران و فعالان ناحیه‌های وادی وخش از جمله ناحیه جیهون ملاقات کردند. سرور دولت از وضع خوب کارها در خواجگی‌های کشاورزی و نتیجه زحمت صادقانه دهقانان ناحیه جیهون که برای تحکیم پایه‌های اقتصادی دولت به دست آوردند اظهار قناعتمندی کردند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که حکومت مملکت با مقصد بلند برداشتن سطح نیکواحوالی مردم، بنیاد و برقرارسازی کارخانه‌های سه‌ساله و انشاءات اجتماعی و تأسیس جایهای نوکاری، برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی ناحیه جیهون برای سالهای 2016-2020 را قبول کرد که برای عملی سازی آن تطبیق 194 لایحه به مبلغ 164 میلیون سومانی پیش بینی شده است. برای تطبیق پوره و ثمرناک برنامه سرور دولت محترم امامعلی رحمان رهبرت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه را وظیفه‌دار کردند که همکاری را جهت دریافت سرمایه با وزارت و اداره‌های دخلدار و بخش خصوصی جانب نمایند. دستور سپارش‌ها به مسئولین ناحیه جیهون و ولایت ختلان همچنین بابت تشکیل انشاءات سیاحی مخصوصاً بنیاد مهمانخانه‌ها و همزمان با این تأسیس انفراساختار حمل و نقل و دیگر انشاءات برای رشد سیاحی و خدمت‌رسانی مساعدت کننده داده شد. بانک ملی وظیفه‌دار گردید که یکجا با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه جهت بازم بهتر نمودن دسترسی اهالی و صاحبکاران به وسیله‌های مالیوی و بلند برداشتن فعالناکی اقتصادی مردم چاره‌های عملی را راه‌اندازی نماید. با مقصد حل مسائل ساحه‌های کشاورزی، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، اینچنین انرژتیک در ناحیه 5 لایحه دولتی سرمایه‌گذاری عملی گردیده شده است که مبلغ عمومی در دایره آنها تا ماه اپریل سال 2020 از خود شده بیش از 18 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. حالا در حدود ناحیه 10 کارخانه صنعتی در سمت‌های استحصال مسائل ساختمان، خوراکباری، دوزندگی و کارکرد محصولات کشاورزی فعالیت دارد که قانع کننده نیست. رهبران وزارت رشد اقتصاد و سودا، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه وظیفه‌دار شدند که توسط جلب سرمایه داخلی و خارجی و واردات تکنولوژی‌های نوترین سرعت بخشی روند تشکل و رشد منطقه را تأمین نمایند. همچنین رهبران ولایت و شهر و ناحیه‌های وادی وخش وظیفه‌دار کرده شدند که در همکاری با وزارت و اداره‌های دخلدار برای استفاده پوره اقتدارهای استحصالی، تأسیس کارخانه‌های نو و فراهم آوردن جایهای نوکاری برای ساکنان، اینچنین جهت برطرف‌سازی مانع‌های رشد صاحبکاری تدبیرهای مشخص اندیشند. رهبرت وزارت‌های معارف و علم، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه از پرزیدنت مملکت سپارش گرفتند که جهت برطرف نمودن مسائل حل طلب ساحه معارف و تندرستی از جمله با جلب صاحبکاران و اهالی، تعمیر و تجدید کردن مؤسسه‌های تعلیمی، بیمارخانه و بنگاه‌های طبی و فراهم آوردن شرایط مساعد دانش آموزی برای نورسان و جوانان و بهتر به راه ماندن خدمت‌رسانی طبی به اهالی تدبیرهای علاوه‌ای را راه‌اندازی نمایند. در رابطه با پنجشنبه بیماری کرونا ویروس که باعث تشویش و نگرانی مردم سیاره از جمله ساکنان کشور ما گردیده است، پرزیدنت مملکت با استفاده از شرکت راهبران و نمایندگان ساکنان شهر و ناحیه‌های وادی وخش بار دیگر ضرورت از جانب هر یک شخص رعایت گردیدن قاعده‌های بهداشت شخصی و جمعیتی و توصیه‌های طبیبان و متخصصان را خاطر نشان کردند. در دوره آمادگی به جشن بزرگ و مقدس ملی امان 30 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان، سرور دولت محترم امامعلی رحمان اظهار باوری کردند که مردم سربلند ناحیه‌های وادی وخش از جمله جیهون عنعنه‌های نیک اجدادیمان را ادامه بخشیده با سرجمعی و متحدی منبع نیز سهم باسزای خویش را برای پیشرفت و آبادی کشور صاحب استقلالمان دریغ نمی‌دارند و به دستاوردهای باز هم بیشتر اجتماعی و اقتصادی نایل می‌گردند. بعد از سخنرانی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت ختلان حکیمزاده قربان اوید به وضع رشد ساحه‌های اقتصاد ملی در ناحیه‌های وادی وخش از جمله ناحیه جیهون و رئیس ناحیه جیهون آدینه‌زاده عبدالحفیظ درباره جمع‌آوری حاصل، اجرای امر و سفارش‌های پرزیدنت و حکومت جمهوری تاجیکستان، اینچنین تطبیق نقشه چاره‌بینی‌ها
بهر استقبال سزاوار جشن عمومی ملی 30 سالگی استقلال دولتی به سرور دولت حسابات دادند. امروز اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бохтари вилояти хатлон маркази ташхиси тиббии дурахшро мавриди истифода қарор доданд. иншооти соҳаи тандурустӣ дар кӯчаи ба номи Садриддин Айнии шаҳри бохтар бо тарҳи хеле зебо бунёд шуда аз таххона ва 5 ошёна иборат мебошад. мавриди зикр аст ки маркази ташхиси тиббӣ ба истиқболи сазовори 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз тарафи соҳибкори ватандӯст Маҳмадраҳим Соибов бунёд шудааст. маркази ташхиси тиббӣ дорои 70 кат барои беморон аст ва дар он 50 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. иншооти соҳаи тандурустӣ имкон дорад ба зиёда аз 5000 нафар хизмати тиббӣ расонад. иттилоъ дода шуд ки маркази ташхиси тиббӣ дар фурсати кӯтоҳ бунёд гардида корҳои сохтмониро мутахассисони маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои замони муосир анҷом доданд. дар ошёнаи якуми маркази ташхиси тиббӣ гӯшаи гиёҳдармонӣ таъсис дода шудааст ки истифодаи самарабахш аз гулу гиёҳҳои шифобахши диёр бартарии дигари ин муассисаи тандурустӣ дар табобати беморон мебошад. дастгоҳу таҷҳизоти тиббии муосир имкон медиҳад ки ба аҳолӣ намудҳои зиёди ташхис ва хизмати тиббию санитарӣ расонида шавад. аз ҷумла ташхиси бемориҳои занона бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти ҳозиразамон ба роҳ монда шудааст. илова ба хизматрасониҳои ташхисӣ дар иншооти тиббӣ бахшҳои солимгардонию тавонбахшии физиотерапевтӣ ва ҳуҷраи табобати дандон низ фаъолият менамояд. озмоишгоҳҳои марказ дорои навтарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳа аст ва дар он қариб тамоми таҳлилҳои тиббӣ дар фурсати кӯтоҳ бо тарҳу сифати баланд анҷом дода мешавад. дар маркази ташхиси тиббии навбунёд ҳуҷраи модару кӯдак, ҳуҷраи хатна, утоқи ташхиси ултрасадо ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мавҷуд аст. иншооти мазкур дорои шароити зарурии тиббӣ, санитариву безараргардонии, тамизгардонии дастгоҳу таҷҳизот ва лавозимоти тиббӣ буда бо дастгоҳҳои автоклав, ҷевонҳои хушкинигоҳдорӣ, катҳои функсионалии махсуси барқӣ ва дигар лавозимоти соҳа пурра таъмин аст. зимни шиносоӣ аз шароити иншооти тиббӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ба соҳибкори ватандӯст ҷиҳати бунёди чунин як иншооти муосири соҳаи тандурустӣ дар шаҳри бохтар изҳори сипос намуданд. акнун аҳолии шаҳри бохтар ва сокинони дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бидуни харҷи зиёдатӣ ва масофаи кӯтоҳи роҳ имкон доранд аз хизматрасонӣ бо сифати ташхисию табобатии ин муассисаи тандурустии тозабунёд бархурдор шаванд. пас аз ифтитоҳи маркази ташхиси тиббӣ дар шаҳри бохтар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои иловагии таълимии муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри бохтарро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар саҳни ҳавлии коллеҷ нахуст аз намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои ватанӣ аз ҷумла хилъатҳои яккарата ва бисёркаратаи корхонаи ҷамъияти саҳомии кушодаи ресандаи Қурғонтепа, маводҳои антисептикӣ, ниқобҳои бисёркарата ва айнакҳо ки барои мубориза бар зидди паҳншавии бемориҳои сироятӣ истифода мегарданд, дидан карданд. бинои иловагии таълимии муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри бохтар аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда 45 синфхона, китобхона, толори маҷлисгоҳ, хонаи омӯзгорон, бунгоҳи тиббӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон дорад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ аз шароити бинои нави муассисаи таълимӣ ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода аз фароҳам шудани чунин имконияти мусоиди илмомӯзӣ масъулонро ҷиҳати тарбияи мутахассисони касбӣ дар соҳаи тандурустӣ вазифадор намуданд.
таъкид шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ диққати махсус равона намуда бо мақсади ҳифзи солимии аҳолӣ ки боигарии асосии давлат аст аз тамоми имконияту захираҳои мавҷуда босамар истифода менамояд. дар бинои навсохти таълимӣ 720 донишҷӯ дар як баст таҳсил намуда муҳлати омӯзиш аз 3 то 4 солро дар бар мегирад. бо мақсади таъмини бехатарӣ ва назорати пайвастаи раванди таълим дар дохил ва беруни бинои мазкур камераҳои мушоҳидавӣ насб гардидааст. дар саҳни ҳавлӣ ва атрофи бино корҳои ободонӣ гузаронида шуда иншоот ба симои маркази шаҳри бохтар ҳусни тоза зам кардааст. имрӯз дар идомаи сафари корӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бохтар бинои наву замонавии кохи фарҳанг ва маркази иттилоотиро ба истифода доданд. бинои мазкур дар кӯчаи ба номи Борбади шаҳри Бохтар қомат афрохта аз 3 ошёна ва таххона иборат мебошад. кохи фарҳанг ва маркази иттилоотӣ бо тарҳи муосир ва бо назардошти санъати миллии меъморӣ бунёд гардидааст. аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли санъату ҳунари шаҳри Бохтар 50 адад сози мусиқии миллӣ тӯҳфа карда шуд ки ин омил дар тақвият ёфтани ҳунару маҳорати санъаткорон ва рушди бештари соҳаи фарҳанги мамлакат мусоидат хоҳад намуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кормандони соҳаи фарҳангу ҳунари шаҳри Бохтар мавриди истифода қарор гирифтани боз як иншооти боҳашамати фарҳангиро ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ мебошад тӯҳфаи арзишманди ҳукумати мамлакат арзёбӣ карда онҳоро барои таҳияи барномаҳои баландмазмуни эҷодию ҳунарӣ ва баландбардоштани сатҳи маърифатнокии мардум ҳидоят намуданд. дар ҳамин ҷо аз ҷониби масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бинову иншооти иҷтимоии бунёдшаванда аз ҷумла тарҳи гулгашти Ҷалолиддини Балхӣ дар деҳоти Халиварди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ муаррифӣ карда шуд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки имрӯз дар аксари кулли иншооти ба нақша гирифташудаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корҳои сохтмонӣ ҷараён дошта бо риояи талаботи ҷории соҳаи меъморӣ шумораи зиёди сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. бунёди иншооти мазкур дар доираи нақшаи чорабиниҳои бахшида ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пеш гирифта шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти сохташаванда масъулони вилояти Хатлон ва ноҳияи Ҷалолиддини Балхиро муваззаф намуданд. тибқи иттилои ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавӣ ва интиқоли сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати 28 майи соли 2020 дар муассисаҳои табобатии мамлакат 2322 нафар зери назорати табибон қарор дошта 3563 нафар бо ташхиси сирояти коронавирус ошкор гардиданд. то имрӯз 1674 нафар аз ин беморӣ шифо ёфта 47 ҳолати фавти шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст. дар як шабонарӯзи охир 423 нафар пас аз гузаронидани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ҷавоб дода шуданд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба хотири ҳифзи солимии аҳолӣ, амнияти шаҳрвандон ва пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятӣ аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал меоварад ки аз хона бе ниқоби муҳофизатии тиббӣ берун набароянд. дар нақлиёти ҷамъиятию шахсӣ ҳатмӣ ниқоб истифода баранд ва дар марказҳои савдою бозорҳо, боғу гулгашт ва хиёбонҳо низ ҳатман бениқоб нагарданд. аз дастфишории ҳангоми салом ва ҳамдигарро ба оғӯш гирифтан худдорӣ намуда, қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоянд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.